салом алейкум шунавандаҳои азиз. Ин ман Иброн ва Ширин ҳуқуқшинос. рӯзҳои охир саволе ба миён омад аз тарафи шумо ва оиди патент аз ман саволҳои зиёд кардед ва гуфтед ки дар бисёр ҷоҳо ФМС аз шумо талаби супоридани ҳаққи патентро дорад. дӯстони муҳтарам, шумо хеле хуб медонед фармони президент баромад ва аз моҳи март, яъне аз 15 сар карда то 15 июн муддати 3 моҳ нафароне ки муҳлати патенти онҳо гузаштааст, нафароне ки муҳлати регистратсияи онҳо гузаштааст, нафароне ки РВФ вид на жительствои онҳо муҳлаташон гузаштааст, ё нафароне ки натавонистанд дар вақти карантин ва маҳкам будани ФМС патент гиранд, ҳуҷҷатҳоро супоридан, амонат гирифтанд. Чунин нафаронро иҷозат дод ки агар ҷои кор ёбанд бе ҳамон патент, бе регистратсия метавонанд кор ва фаъолият кунанд. Ин фармони президент аст ва ман дар баромади пештарам ба шумо гуфта гузаштам. модоме ки агар шумо ҷои кор доред, ҳамватанони азиз, кор карда истодаед, маош мегиред, ҳар моҳ маош доред, шароит доред, бигзор супоред. чӣ лозим ҳамин баҳсу мунозираи зиёдӣ дар дигар давлат? ҳамин вақте ки агар ҷои кор бошад, шароит бошад, ҷои хоб бошад, бигзор супоред. шумо ба ягон қонуншиканӣ роҳ намедиҳед. Инро дар баромади пештарам гуфтам гузаштам. Мана бо савол додем, бо мегузарам, ба саволи шумо бо ҷавоб медиҳам. аммо фаромӯш насозед ки нафароне ки агар муҳлати регистратсияи шумо гузаштаанд, шумо баъди 15 июн 3 моҳи дигар, 90 рӯзи дигар ҳамон регистратсияи шумо, ҳамон регистратсияи ҷои зист ҳамон автоматически проделит мешавад. фаҳмидед? 3 моҳи дигар ҳамон регистратсия мемонад. фақат барои нафаҳмидантон, барои ягон нофаҳмӣ бошад, ба ҳамон ФМСи ҷои зист, ҳамон ФМСе ки муроҷиат кардагед, ҳатман бо муроҷиат кунед ки ягон қонун, ягон тағйироти иловҳо нашавад ки бо нисбати ҳуҷҷатҳои шумо ягон нофаҳмӣ шавад. ғайри ин шуморо ҳеҷ кас депортатсия намекунад дар ин муҳлат то 15 июн. ҳеҷ кас шуморо ихроҷ аз ватан намекунад. ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад ки патенти шуморо аннулировать кунад. вақте ки шумо агар дар даст патент доред, ҷои кор надоред, маблағ надоред, беморед ё дар хона нишастаед, умуман шароит надоред, патенти шумо аннулировать намешавад. то 15 июн 3 моҳ муҳлат аст ки шумо кор ва фаъолият кунед. агар ҷои кор надоред, аз пайи ҷои кор куфтан шавед ва ягон корманди ФМС агар ба шумо ки ягон ҳуҷҷати шуморо гирифт ё ягон талаботи дигар кард, шумо метавонед ба ҳамон корманди ФМС рӯи рост гӯед ки то 15 июн ҳар як шаҳрванди хориҷӣ ҳуқуқ дорад дар Россия бо фармони президент, яъне агар муҳлати патенташ гузашта бошад ё ки патент надошта бошад ё муҳлати регистратсияш гузашта бошад, ҳуқуқ дорад кор ва фаъолият кунад ё гашту гузор кунад. фақат қоидаҳоро риоя кунед. мана зиёд савол додед, ман ба саволи шумо чунин ҷавоб медиҳам. саволе додед ки шумо дар Москва кор ва фаъолият зиндагӣ доред ва бо сабабҳое ки ба хонаи хеш табор рафтан ба вилояти Москва, ба шаҳрҳои вилояти Москва, яъне ки ба Московская област, ба шаҳрҳои мана вилояти ҳамин Москва рафтед ва шуморо боздошт кардан, протокол тартиб додан. албатта вақте ки шумо қонунро вайрон мекунед, шумо медонед ки барои ҳамин коронавирус ҳатто пропуск гуфтан вай кунед, тартиб диҳед, дар асоси пропуск гашту гузор кунед ва бисабаби узрнок ба дигар ҷо, ба дигар шаҳрҳо наравед. ҳамин қонун қоидаҳоро дӯстон, ҳамватанон риоя кардан дар кор. дар ҳолате ки риоя намекунед, албатта протокол мекунанд, албатта ҷарима мебанданд. ин ки шумо ҳуқуқро бояд донед, ҳуқуқи худро бояд донед. шумо пурсед, диаспораҳои тоҷик зиёданд, раисони тоҷико зиёданд, мо ҳуқуқшиносо ҳастем. масалан савол диҳед пеш аз хона биромадан ки ба хатогӣ роҳ надиҳед. шуморо ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад депортатсия кунад, шуморо ҳеҷ кас ҳуқуқ надорад патентона аннулировать кунад. то 15 июна қонун аст. шумо аз ин қонун бархурдор бошед, баҳсу мунозира накунед ва ба роҳи қонунӣ метавонед арзу шикояти худро ба ҳамон ФМСҳои дахолдор ба номи сардорҳо муроҷиат кунед ва ҷавоби хатӣ гиред. ҳуқуқҳои худро донед дӯстон. саломат бошед.